дар Русия шаҳрванди Тоҷикистонро ба артиш даъват карданд. додситонӣ хостааст, ки Далери Эмомалӣ ба 10.5 соли зиндон маҳкум карда шавад. Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро ба гуноҳҳояш эътироф кунониданд. шӯрои Иттиҳоди Аврупо Русияро режими террористӣ эълон кард. мақомоти Русия ба шаҳрванди Тоҷикистон даъватномаи ҳарбӣ доданд. Дар ин бора ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон Каримҷон Ёров хабар дода, матни гуфтугӯяш бо муҳоҷири тоҷикро ҳам нашр кардааст. ба шаҳрванди Тоҷикистон, ки ҳеҷ гоҳ шаҳрвандии Русияро надошт, аммо таҳти муроқибати додгоҳӣ аст, даъватнома ба артиш доданд. ӯ наметавонад бинобар муроқибати додгоҳӣ аз Русия хориҷ шавад. имрӯз ба сафорат меравад, навиштааст Ёров. ҳомии ҳуқуқ номи аз шаҳрванд намебарад, аммо матни гуфтугӯ бо ӯро скриншот ва нашр кардааст. тибқи гуфтаи шаҳрванди даъватнома гирифта, ӯ дар Москав қарор дорад. Ёров ба ӯ маслиҳат додааст, ки ба ҳеҷ ваҷҳ ба комиссарияти ҳарбӣ наравад ва билофосила ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат намояд. дар посух ба паём Каримҷон Ёров гуфт, ки тақдири ояндаи ин муҳоҷир ҳанӯз маълум нест. паём онро пайгирӣ намуда ба хонандагон иттилоъ хоҳад дод. ба гуфтаи Ёров, ба созмони онҳо аллакай 6 муроҷиат аз шаҳрвандони хориҷӣ ворид шудааст, ки аз даъват шуданашон ба артиш шикоят карданд. аз ҷумла як шаҳрванди Ӯзбекистонро, ки дар зиндон қарор дорад, таҳдид карданд, ки агар шартнома бо артишро имзо накунад, маҷбурӣ бурда мешавад. ҳамчунин як шаҳрванди Беларусро бурданд, ки аллакай дар ҷабҳаи ҷанг дар Луганск қарор дорад. мақомоти додситонӣ аз додгоҳ хостааст, ки Далери Эмомалӣ, рӯзноманигор ва блогери боздоштшудаи тоҷик ба 10.5 соли зиндон маҳкум карда шавад. дар ин бора Радиои Озодӣ хабар медиҳад. ин расона бо такя ба манбаи худ иттилоъ медиҳад, ки талаби айбдоркунандаи давлатӣ рӯзи 12 октябр дар мурофиаи дуввуми Далери Эмомалӣ садо дод. ба иттилои манбаъ, дар мурофиаи оянда Далери Эмомалӣ сухани охиринро ироа мекунад. баъд аз он додрас барои қабули ҳукм ба хонаи машваратӣ меравад. дар хусуси вокуниши Далери Эмомалӣ ба талаби прокурор иттилоъ дода намешавад, танҳо зикр мегардад, ки шояд дар мурофиаи навбатӣ рӯзноманигор сухани охирини худро иброз кунад. мурофиаи додгоҳии ин рӯзноманигор ва блогнависи шинохта 7 октябр дар бинои боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе оғоз шуд. додраси парвандаи мазкур Даврон Назарзода додраси додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур мебошад. гуфтанд ба маврид аст, ки Далери Эмомалӣ 15 июни соли ҷорӣ дар роҳ ба сӯи шаҳри Конибодоми вилояти Суғд дар ноҳияи айнӣ боздошт ва ба Душанбе интиқол шуд. Далери Эмомалӣ ба соҳибкории ғайриқонунӣ, дидаю дониста расонидани хабари бар дурӯғ ва ҳамкорӣ бо ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ муттаҳам шудааст. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, яке аз 4 рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, хабарҳо дар бораи фишору шиканҷа шуданашро рад карда, худро дар асоси моддаи 307 қисми 1 пурра гунаҳкор эътироф кардааст. ҳамчунин гуфтааст, ки ин эътироф дар пайи шиканҷа нест. Муҳаббатшоҳ Балаев, вакили дифои Пирмуҳаммадзода, имрӯз 13 октябр пас аз шиносоӣ бо парванда ва мулоқот бо зерҳимояш дар ин бора ба расонаҳо хабар дода гуфта, ки мурофиаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба рӯзи дигар гузошта шудаву санаи дақиқи баргузории он маълум нест. қаблан наздикони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода гуфта буданд, ки ӯ зери фишори муфаттишон ба гуноҳ иқрор карда, аммо дар асл худро бегуноҳ мешуморад. мурофиаи додгоҳии Пирмуҳаммадзода дар боздоштгоҳи муваққатии Душанбе бе ҳузури пайвандон баргузор шуд. яке аз наздиконаш ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ҳатто писари калонияшро ба муҳокима роҳ надоданд. Пирмуҳаммадзода пас аз боздошти Далери Эмомалӣ ва Абдуллоҳ Ғурбатӣ аз камтарин рӯзноманигороне буд, ки ба ҳимояи ин журналистон бо ҷуръатона садо баланд кард. пас аз чанде аввал барои чанд соат боздошт ва бо эълони охирин огоҳӣ озод гардид. вале бо гузашти чанд рӯз Абдусаттор дубора боздошт ва бо моддаи 307 иловаи 1 даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани фаъолияти экстремистӣ ва сафедкунии оммавии экстремизм алайҳаш айб эълон карда шуд. маҷмаи парлумони шӯрои Аврупо қатъномаеро дар ҳимоят аз Украин ва ба расмият шинохтани режими Русия ба унвони режими террористӣ ба тасвиб расонд. дар ин бора Алексей Гончаренко, вакили парлумони Украин, дар канали телеграмиаш хабар дод.
ин хабар ҳоло аз тарафи ҳеҷ мақоми расмӣ ё расонаҳои маъруф тасдиқ нашудааст. ба гуфтаи вакили украинӣ, 99 намояндаи парлумони Аврупо ба ин қатнома раъйи мувофиқ дода, як намоянда раъйи бетараф додааст, ки ин як натиҷаи таърихӣ аст. Гончаренко ҳамчунин ба муҳимтарин нуқоти ин қатнома ишора мекунад. Ин як сигнали қавӣ дар миқёси ҷаҳонист ва ин гоми дигаре барои шиносоии Русия ба унвони ҳомии терроризм аст. барои аввалин бор дар таърих Шӯрои Аврупо эълон кард, ки бояд силоҳ дода шавад. ҳарф дар бораи системаҳои дифои ҳавоӣ барои муҳофизат аз мардум ғайринизомӣ аст. хотирнишон мешавад, ки мондани Русия дар Шӯрои амнияти Созмони милал ғайриқонунӣ аст. ин қатнома аз таъсиси зудҳангоми як додгоҳи байналмилалӣ ҳимоя мекунад.